Марҳамат, боз Астра Ҷи Каравани тоза ёфтем, солаш 99 сол, объём мотори 1.6 простой. Марҳамат, ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора фаромӯш намекунем. Наружка, краскаш бе царапина, бе ягон камбудӣ. Ҳолатҳои балонош як 90 фоиза, беҳтарин. Астра Ҷи Каравана, бародарои ҷон, бисёртар ҳам ҷошон мепурса, а яка пусидагӣ надоштай. Як багаша кушоем, бинем, шторкош будай. Мошинча бениҳоят тоза, маълум ае, ки мошин бор кашидагӣ нест, кам кашидагиай. Бисёрш ай дастаи бор кашида, бовар кунед, бародаро, ҳамеҷошон хурда мешаванд. Салонаш тозаак. Марҳамат, салонаш электропакет, комплектация элеганзӣ дошта, потолок тоза, чехолои бахмалии хушрӯ, типа аликантара вори, чордар, электропакет, регулировка боковой, мебел салон, коробка механик. Салонш тоза, химчистка кардагӣ, тайёр. Марҳамат, ҳолати мотор, фартукш нозада буда, бародаро. Агар фартуко задагӣ боша, бародаро, айнаи тараф варид мешавад ё пачақ мешаванд. Ҳолатҳои чашкош, мотор 1.6 простой, мотор дуд намекунад, ходовой кор надошта, яка мега. Марҳамат, рақамо 885 36 85 85, 52 ҳазор сомон, боз муомила дора. Рақамо зер наворда, дар тамос бироед. Марҳамат, бародарои ҷон, як Опел хетчбек, солаш 97 сол, мотор, коробка, ходовой ягон расход надора, кам мегам, мошини учёт бировардагӣ, тайёраи. Ҳуҷҷат солонаш чанд қа, яка надора ҳуҷҷатҳои солон, ҳуҷҷатҳои солонаш тамом шудагиай. Марҳамат, ҳамакаса тамошо мекунем. Ҳолатҳои балонош, бовар куже, тамом шудагиай мошин. Балонои қафошам, краскаш бекамбудӣ, фақат ами болои бампер як камтар сиёҳ кардан дар кор, тамом. Мошин баъд полировка кор дора. Балонои тарафаш ҳолатош хуб дай, 90 фоиза. Балони пешам. Марҳамат, ҳолати салонша тамошо мекунем. Ака, дарои қафо шӯй намешава? Марҳамат, ҳолати қафо, дари қафо ручной, пластмассакш нест. Мошина химическа талаба. Ба фикри мошина кадоме бихарай, насоса чия набора, ба фикри подарка мешава чи. Потолокш камтар кор доштай. Дарои пеш ручной, скаменкош кода. Мошин химчистка мега, коробка механик, 366 ҳазор гаштагӣ, бисёр гаштагӣ да. Люк як капоча мекушо, яка. Марҳамат, фартук камтар удар дошта ин тараф. Чашкои пеш кам кам уже занг задеста. Бародарои ҷон, и параш соз. Мотор расход надора, бародар, мотор соза. Марҳамат, бародарои ҷон, 29 ҳазор сомон, боз муомила дора. Чашқҳои қафо варид дора ё надора, ака? Надора. Марҳамат, 29 ҳазор сомон, боз муомила дора. Вариантҳои алиш ҳаст, ака? Варианти алишам будай, ака меган. Мебинем, ба чӣ вариант меган. Рақамотона меген, ака? 004 04 99 33. Дар ин номеро, ака, ватсап ҳаст? Номерошам ватсап ҳаст. Наворо номеро рақам зери навор дай. Бародарои ҷон, занг занед, ҳатман дар тамос шен, лайкора обязательно бизанед. Марҳамат, боз як Астраҷаи дига. Цветш, бовар кунед, аҷоиб цвета, дар любой ҷо палёный. Марҳамат, лайкора зер мекунем, ҳама каса тамошо мекунем. Астраҷаи 2001 сол, ҳолатҳои балонош беҳтарин, як 80-90 фоиза. Наружка, краскаш умуман кор надора. Танаш, бовар ку, шиша, шиша. Марҳамат, дуруноша тамошо мекунем. 2001-гои тоза, анами салон мешавад. Дари қафо ручной, салон полный химчистка кардаги, клеёнка кашидаги, потолок сап сафед, тоза. Электропакет, регировка боковой, мультирул, коробка автомат, кондитсионер. Бовар ки, коробкаш автомата. Я, худо хоҳад, ира тез мехарам. Ака, як капот чам мекушой, бинем, ака. Марамат, фартуки пешиш нозада, бениҳоят тоза, болои лонжероно, чашкош. Моторш инжектор. Мотор, коробка ходовой расход надора, ака? Мошин задагӣ падагӣ надора вообще? Ҳуҷҷатош тамом шидаги, ака? Ака, рақамо тагаб мезанӣ? 946 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ахиришон. Марҳамат, рақамо зери наворда. Нархш боша 55 ҳазор сомон, боз муомила дора. Марҳамат, занг занен, дар тамос бироем. Марҳамат, боз як К5 хоҳиш кардан. К5 парто, К5 парто. Ина К5-и навбатӣ, солаш 2014 сол, бародаро. Нархш боша 115 ҳазор сомон, боз муомила дора. Дискои Кемри панҷи задагиай, ай Кемриои панҷ. Марҳамат, ҳамакаса як тамошо мекунем. Камтарак дари ҳамҷаш ямка доштай. Дигар ҳолатош, деталош соз буда, краска карда инес, хушрӯ. Мебел салон, климат, мебел салон, электропакет, обогрев сидений, кожаный салон, боло ламинат, бесключевой доступ, чордар электропакет, регировка боковой, боковой қачавак, память сидений, ду тарафа мультирул, монитор, коробка автомат, скаменко, лифт. Ака, як капот чанд мекушой? Биё, ака, яни бест. Марҳамат, ҳолати мотор, мошин, чашкош. Ака, задагӣ пусидагӣ надора? Маса мотор объём д. Мотор, коробка ходовой расход надора, ака? Рақамотон меген, ака? 813 сетада 813 сетада. Ин номеро да, ака, Ватсап дорен? Марҳамат, рақамо зери наворда. 115 ҳазор сомон, боз муомила дора, дар тамос шем, бародаро. Марҳамат, боз як Тойота Филдери дига, нархш боша 79 ҳазор сомон, боз муомила дора. Мотор 1.8. Ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора фаромӯш намекунем. Бамперои пеш СК кадагӣ, фаро лупадор. Марҳамат, диска, баллон, баллонош 90 фоизай нав. Марҳамат, ҳолати берунаш соз. Камтар порогш кор дошта, порогш клей рехтаги буда, чизе рехтаган. Порогш айсар краска мешавад. И парош 100% буда, соз буда. Дари қафо, мебел салон, электропакет, салон лата, салон, потолок тоза, бесключевой доступ, чордар электропакет, блокировка дар, климат контрол, монитор, коробка автомат, старт стоп. Ака, пробег чанқа боша? 130 ё 230 30 ҳазорай? 3000. Марҳамат, чашкош тоза, фукшино зада. Мотор 1.8. Мотор, коробка ходовой расход надора? Вариантҳои алиш ҳаста, ака? О, ака мега, вариантҳои алиш нестай. Суми наличи 79 ҳазор сомон, боз муомила дора. Ака, рақамота мегӯй? 93 бо 93 382. 85. Дар ин номеро ака WhatsApp дорен? Марҳамат, рақамо зери наворда, номерошам WhatsApp дора. 79 ҳазор сомон боз муомила дорад. Марҳамат, дар тамос шавед. Боз як филди дига, солаш 2008, нархаш 85 ҳазор сомон, боз муомила дора. Марҳамат, ҳама каса як тамошо мекунем. Ҳуҷҷатҳои солонаш, бародаро, тамом шудагиай, тонировкаш яксола, ҳолатҳои балонош як 90 фоиза. Наружка краскаш беҳтарин, ягон кор надора, сарапинам надора. Дари қафо мебел салон, электропакет, салон лата, потолок тоза, мошин химчистка кардагӣ тайёр, бесключевой доступ, чор дар электропакет, блокировка дар, коробка автомат, климат контрол, монитор. Марҳамат, ҳолатҳои чашкаш, мотор 1.8, фукш нозада, мотор коробка ходовой расход надора. Ака мега, масъалаи мотор коробкаш 100 фоизай. Нархиш боша 85 ҳазор сомон. Номероша рақамҳои зери наворда мемонам: 907 21 85 85. Марҳамат, занг занен, дар тамос бироен, боз муомила кунед. Марҳамат, бародарои ҷон, Е-класс 211 кузов. Бовар кунед, нархи як сечкаи объёмный, нархаш 60 ҳазор сомон, боз муомила дорад. Марҳамат, лайкҳоро обязательно ба хотири Е-класс бизанен. Марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем. Диска балонои 90 фоиза, дискои AMG, комплектация элеганзӣ. Марҳамат, ҳолатҳои кунуш, камбудиш анами пластмасса камтарак шикастагӣ будай, тамом. Арзиш ҳамин ба фикрам ё 200 сум ё 250 сомон места, қа қимат нест. Бампери қафушам камтар расондагӣ буда, баъд иҷашам. Марҳамат, салонша тамошо мекунем. Дарои қафо электропакет, мебел салон, лата салон, потолок тоза, чор дар электропакет, регулировка боковой, мультирул, коробка автомат, монитор. Ака, капо чой мекуши, ака? Марҳамат, бародаро, чашкоша тамошо мекунем. Чашкош задагӣ, ака, тагиш пусидагӣ нест, ака, ҷои аккумуляторо пусидагӣ нест, ҳамаш 100%. Марҳамат, чашко, объём мотор 2.4, объём мотор 2.4, шаш цилиндра. Ака, кондиционер, пансионер ҳама чӣ кор мекард, ҳамаш соза. Марҳамат, 60 ҳазор сомон, боз муомила дора. Ака, вариантҳои алиш ҳастай, алиша мешава? Вариантҳоро, бародаро, вариантҳоро пешниҳод кунед, алиша мешуда. Рақамотона мегин, ака? Биё, бугу, ака. 985 76 70 70. И рақамот, ака, WhatsApp ҳастай? Марҳамат, рақамо зери наворда, бародарои ҷон, занг занед, дар тамос шавед, варианти алиша мешида. Боз як хундаи Соната, солаш 2014 сол, нархаш 89 ҳазор сомон, боз муомила мешавад. Кондиционер, пансионер, ака мега, ҳама ҷош кор мекунад, мошин авичот бировардагӣ тайёра. Ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қай, ака? Як сола ҳуҷҷат. Мошин вагония, ака? Ака мега, мошин вагона. Марҳамат, ҳама каса як тамошо мекунем. Ҳолати краскаш беҳтарин, бе ягон камбудӣ. Ҳолатҳои балонош хуб, зимний. Диффузорҳои қафош ба фикрам айхудаш нест, барое ки диффузорҳоро чон қати спойлерош мечаспона. Бародаро, марҳамат, тамошо мекунем. Дари қафо электропакет, кожаный салон, потолок тоза, чор дар электро, блокировка дар боковой, қачавак, регулировка боковой, ду дар руло, ду тараф климат контрол, мультирул. Коробка автомат, монитор. Оҳ, борон асад. Акая, мотор шои мекунем, бинем, ака. Аҳ, борон сахт гирифт. Оҳ, моторош ди газакия чи, ака? Биё, мотор ди газакӣ. Марҳамат, ҳолатҳои чашкаш. Мошин вагонай, ягон ҷош нозадай, задагӣ умуман надорад. Пушка поча, ака. Ака, рақамота мегӯй, ака. 989 45 65 65. Марҳамат, рақамо зери наворда. Алишам мешава, ака? Вариантҳои алишам будай. Марҳамат, вариантҳоро бигӯен. Нархаш 89 ҳазор сомон, боз муомила дорад. Марҳамат, дар тамос шед. Бародаро, боз як Toyota Prius Америкай, 105 ҳазор сомон, боз муомила дорад. Ба кадом хотир 105 ҳазор сомон гуфтеса яка? Америкаш, бародарои ҷон, қимат мешавад. Америка перекидка нест. Бисёреш 75 80 ҳазор сомон мега ва ё перекидка. И Америкаи тозаи ялупай. Марҳамат, ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора фаромӯш намекунем. Наружка краскаш бесарапина, ягон камбудӣ нест. Ҳолатҳои баллонаш, диска баллон 90 фоиза, шилдикҳои болош нест, пластмасс мегӯен шумо. Марҳамат, ака мега, номероша кадоме бигира, хоҳа давер нест, хоҳа подарка, чӣ хеле худаш да удобный. Ака мега, срочно пулум дар курай, мефурӯшумуш. Дари хафо электропакет, салон кожа кашидагӣ, салон лата, салон потолок тоза. Гуфтемиш, ака, чордар электропакет, блокировка дар дутарафа, мультирул, коробка автомат, климат контроль. Як капоча кишо, ака. Марҳамат, объём мотор 1,8, 1,8 гибрид, чашко нозада. Акай, Америкай гиҷош задагӣ боша? Крили хафо, бампер хафо задагӣ дора. Ака, рақамота мегӯй, ака. 985 44 25. Марҳамат, рақамо зер наворда. 105 ҳазор сомон, боз муомила дора. Ака мега, масъалаи гибрид шуда, масъалаи батареё шуда, гарантияш қатъӣ, ба дилпурӣ ҳама чиш кор мекунад, ҷавоби саволаш қатъия. Марҳамат, занг занед, дар тамос бироед.